нафаҳме ки моро имрӯз که یک خبر نو شنوان همه کسا خبر نو تاگانسکریات کار میکنیم. در مغازین ما تمام نمود اکسسوار برای شما هست. میتونیم برادران عزیز اومده تمام چیزی که شما در کارهای зарядяк бошад, пойрбанк бошад ё ки кабел ё ремонт телефон. алейкум вассалом. ремонти телефон ҳам дорем. мо кӯшиш мекунем ки барои бародароне ки дар навор моро мебинанд ягон навигарӣ кунем. дар ҳамин вақти карантин бисёр одамо азият мекашанд, яъне мушкилӣ доранд аз ҳисоби ваалайкум вассалом, аз ҳисоби нарасидани мақсад зарядяк ё ки вайрон шудани ҷои зарядяк ё программа ё ки блокировка. ҳамин чизо ҳамаш дар шаҳри Екатеринбург таги мости Таганскирият ҳаст. мана усто ҳамиҷай кор кардеста. аз соати 8 то 8 бегара кадоме ки мақсаман ваалейкум вассалом, кадоме ки хоҳиш дорад, кадоме ки мехоҳад, марҳамат биёед телефонотонро соз кунед. ва кадомида симкарта дар кор мешавад барои интернет, барои хона гап задан. тамоми навои симкартаҳо дар мо ҳаст. алейкум вассалом ва раҳматуллоҳ. тамоми симкартаҳо дар мо ҳаст. марҳамат касе хоҳишманд аст, ҳатто симкартае ки ёта яке аз симкартаҳое мебошад ки дар шаҳри Екатеринбург камёфт аст, аммо дар мағозаи мо бошад хеле аз мо зиёд аст. кадоме хоҳишманд аст, марҳамат биёяд салонсиятсанбой метавонед. ваалейкум вассалом ва раҳматуллоҳ. метавонед омада аз симкартаҳо харидорӣ намоед ва истиқлоле ки барои телефонои шумо лозим мешавад, марҳамат истиқлолам дорем. яъне дар мағозаи мо қариб ки ҳамаи чи ҳаст. кадомида ки дар кор мешавад, яъне телефонҳое дорем ки кнопочни, имина барои кор. акаҷон намедонед кай аэропорту ҳой мешавад? Не, оиди аэропорту оҷра шуда ягон чӣ намедонем. агар ягон хабар шавад, иншоалло ки мо ба шумо обязательно боз ҳам навор мекунем ва ҳам эфир мекунем ва ин хабари хушро ба шумо мерасонем. ҳозир бошад танҳо дар бораи ҳамин магазин гап задем ки магазини мо дар вақти карантин кушода шудааст ва кор карда истодааст. дар омадан дар магазин хай қонуну қоидаша ба шумо ҳозир ман мефаҳмонам. кадоме ки дар кор бошад, мақсад дар ин ҷо наистагия важна информация. дар ин ҷо чӣ наистагия боз ман ба шумо мефаҳмонам. соблюдать дистанция, яъне дар магазин алейкум вассалом ака ҳамин ҳолаҳо якум майда ҳуй мешавад номаълум. инаш номаълуме ки якум да ҳуй мешавад. бардора барои магазинҳо дар омадан, магазинҳое ки хурд ҳастанд, яъне 20 квадрат ё 15 квадрат ё 25 квадрат ҳаст. дар ин ҷо нишондодҳо ҳастанд ки ду нафар бар ба бар иҷозат нест, бояд дистанция 1 метр дистанция дошта бошем. агар то до 50 квадрат 5 кас зиёд набошад мега. агар 100 квадрат бошад 10 нафар иҷозат ҳаст. агар 200 квадрат бошад 25 нафар иҷозат ҳаст. свише агар 200 квадрат зиёд бошад, яъне 50 одам иҷозат ҳаст. аммо бояд расстояние дошта бошанд. ҳар як кадомиш аз якдигараш 1 метр расстояние бояд дошта бошанд. кадоме ки расстояние, мисол кадом магазине ки расстояние надошта бошад, дар он ҷо мақсад штраф мекунад. штрафаш беҳад калон аст. барои ҳамин бародаро кадом магазине ки дар ҳаракат кунед ки аз якдигар дур бошад. худ рафиқтон бошад, дӯстон бошад, касе ки набошад, бояд шумо расстояние дошта бошед, аз якдигар дур бошем. ҳамин гапа ман ба ҳамаи шумо расонда дидам, бародарони азиз, дӯстони азиз, ки мо Таганский-Ряд дар шаҳри Екатеринбург, Таганский-Ряд, таги мост, технически 12 корпус 2 кор кардестем. кадомида зарядяк, повербанк, USB кабел, телефон, сим карта,
аксессуар барои телефонҳо, чихолҳо, марҳамат омада харидорӣ намояд. Ва боз дар ин ҷо мастер, яъне устои таъмир кардани телефонҳо, мастер телефон дорем. Кадомида дар кор боша, марҳамат биёям. Ва нафароне ки мехоҳанд ксерокопия кунанд, дар ин ҷо принтерам дорем. Ксерокопия, распечатка ҳаст. Марҳамат метавонед омадан ксерокопия кунед, распечатка кунед. Билет ҳай ака Екатеринбург ба Тоҷикистон. Микрокамера ҳаст. Бале, ҳозир ман камера ба шумо нишон метавонам. ана бародаро, ҳозир микрокамера пурсидам ва як нафар аз Екатеринбург билет пурсида. Не, билет тамоман нест. Ана ин ҳастай микротелефон. Ана инаш ҳастай бо микронам телефон. Ин нам телефон мешавад, ин микронам телефон. Ишам телефон аст. Ва нафарида ки дар кор бошад, марҳамат. Баъдан камера пурсидин, ҳастай манхели камераи 360 градус. Манхели телефон ҳастай. Усто ӯ рӯз ҳамин камера съёмка кардаем, видеошам напартофтӣ. рои кун. Мана хеле камера ҳаст. Телефон мефурӯшӣ. Ҳоз фақат телефонҳои кнопочни. Мана хеле телефонҳои кнопочни мефурӯшем. Камера ҳаста. Камера 360 градус съёмка мекунад. Воситаи телефон, Wi-Fi. Wi-Fi да мешавад ки Wi-Fi телефон да подключат кунӣ, ай телефон бубинӣ, экран надорад. Барои нишон додани чанд минут чанд надорад. Нархаш оқа қимат нест. Samsung 20 хеле чизо надорем, фақат кнопочни, сенсорни надорем. Ина як камераи соз беҳтарин камера аст ки ду тарафа яке фаҳмидам. Видеоро рӯй кун. Охир эфираш дагем. Чӣ будам? Биё телефон татам. Охир намеша ҳам телефон бин ҳам эфир. Дар телефон кардесам. Телефонҳои фурӯшӣ танҳо кнопочни дорем. Камераро нақша нагуфтем бародаро. Барои ки кадомида дар кор боша, марҳамат, қадар қиматам нест. Ака шумо ҳам бекорчӣ. Парвиз Шодиев нафаҳмидам гапта. Як ҳавопаймои ширкати Somon Air субҳи чоршанбе 8 апрел аз душанбе ба Мюнхен муҳоҷирон зиёде суол карданд ки оё парвози иловагӣ ба Русия низ дар назар аст ё не. Дар ширкати Somon Air рӯзи 8 апрел ба Радиои Озод гуфтанд то охири моҳи апрела парвози виза ба Россия дар назар нест. Чун ба гуфтаи масъули Somon Air дар Русия то 30 апрел карантин ҷорӣ шудааст. Парвозҳои байналмилалӣ қатъ карда шуд. Хега бародаро ҳама маҳкама. Чун ба гуфтаи масъули Somon Air дар Русия то 30 апрел карантин аст. Карантин ҷорӣ шудааст. Парвозҳои байналмилалӣ қатъ карда шуд. Радиои Озод мегӯяд. Канали мадам обуна шавем, илтимос ба хотири Аллоҳ. Зинда бошем бародаро. Инем хел видео дароз имо дарои ка ё ватсап дарои ка дасамка дарои ка дар бораи камера гап задем, дар бораи телефон гап задем, дар бораи устухай каме гап задем. Бо як бародармон ҳаст, ба ном бародармон дар ҳамин Таганский рад кор мекард, азиз гуфт ки гулӯро об додан дар кори бача. Гуфт ки кадоми ремонт дар хонаш дар кор шавад, мерем дар хонаш ремонт мекунем. Эй бача, илтимос анҷа як об обрезам, гулӯро як об хоб шедари гулӯш. Баъду гулӯи пешихтай ку ва ёро об додан дар кор. Ассалом додарҷон. Ва алейкум ассалом. Хуш омадем ҳама каса. Кадоми лайк мондаи раҳмат, кадоми дар омадааст раҳмат, кадоми бо мо аст раҳмат. Ана
ай Қазокистон ягон хабар надоре кай карантин тамом мешавад. Қазокистонда беҳад строгӣ ай. Қазокистон ҳатто мо шунидем ки берун биромадан иҷозат нест. Карантини часп додагиям ёки пони запрет кардагиям. Алейкум вассалом. Дар Қазокистон пони запрет кардагиям, дар ҳатто биромадан наметонед. Чизе ки барои шумо дар кор бошад бо воситаи интернет сайтҳо метавонед заказ кунед, баъдан дари хонатонам меоранд. Ана ягон гап хабар нашнидем. Бародарам дар ҳамун граница дар байн мондагиам. Дар байни Ӯзбекистону Қирғизистон ё Қирғизистону Қазокистон ҳам ки мондагиам дар граница. Алейкум вассалом. Ана Ҳакимҷон Фархорӣ хуш омадед. Ана дар Тоҷикистон хат дар Тоҷикистон шумо худтон 100% медонед ҳама авлодтон Тоҷикистон дай. Қирғизистон ҳам ки Қазокистон ҳам ки границаҳо ҳама маҳкам. Яна байни шаҳрҳои Россия баъзе шаҳрҳо кушодагия ва баъзеш маҳкаманд. Сочи буд, Сочи кушода буд. Ана последни рӯз ҳафтаи гузашта якшанбе буд фикрам. Охирон рейс парид, дигар рейсо нест. Аз Екатеринбург Москва рейс ҳаст, паридаистам бе ташвиш. Кадоми Москва, Москва иҷа. Ака канал реклама мекунед чанд сумак. Средная Азия мо реклама намекунем ва реклама бепул. Ана мо фақат нафарони да хизмат мекунем ки ҳатто каналашам бошад. Ба мардуми тоҷик агар ягон фоида бошад, канал реклама бепул. Вақте ки реклама худаш тайёр кунам. Баъзе одам дар бораи реклама гап мезанад, худашам медонад реклама чия. Реклама ана рекламаро шумо оиди ҳамун канали худтон тайёр кунем, пуррагӣ як навори беҳтарин наворбардорӣ кунем, фиристонем, мо бинем ки ҳам навортон хуб боша ва ҳам каналтон хуб боша, реклама бепул аст. Неки наметунем бисёр вақт реклама наметунем. Нету враҷон банкомат, нету платежа, система платеж неработает. Это тоже на сим-карту работает? Да, они все на сим-карту работают. Без вас сим-карта стоит 1000 чем-то рублей. 1150 рублей. 25. Большие кнопки, большие. Вот рабочий вариант, 750 если заряд. Если заряд, может быть заряд, то 750. Зарядка не тоже 750? Да. Без зарядки тоже 750. Зарядка не без зарядки. Один человек и два. Этот телефон хороший, для рабочий, вот видите, зарядный. Сама. Хотите открыть, не хотите? Нет, вот ваш телефон, ваша коробка, ваш зарядник. Сейчас я вам чек дам. У вас будет наличие без налога? Наличие. Включаете, там сим-карта вставляете, пользуетесь. Это хороший телефон для работы. Телефон никак, да, ты не положил. Наличие без налога? Наличие, да? Все понятно. А раньше здесь банкомат был, да? Да, были банкоматы. Мы его брали, водичку поставили, чтобы пили воду. Скоро будет жарко, поэтому холодная вода есть. И горячий есть зимой. Пожалуйста, ладно. Гарантия есть. Конечно, есть вроде. У тебя чек есть, как, конечно, гарантия есть. Вот по чеку гарантия есть. Валейкум ассалам. Шумо дагза. Ну, уже чулам, 10 минут сделать, шумо да. Бад Москва, худа шукр, да. Мол коронавирус нест, лекин карантин ҳаст. Шаҳри Фардовс шумо да кор. Раҳмат.
ана хай давом мекунем ки дар ягон ҷо набошам. Давом мекунем ки дар ягон ҷо набошам. Хай карантин барои эҳтиёти хуб аст. Бураҷон телефон забиред мешед чемта. Просто телефон забиред. Ана ремонт телефон кадом дорад? Ремонт телефон тоже есть, бураҷон, если что набудеше. Ремонт телефоном дорем. Салом алейкум бародар, созем. Валейкум ассалом, шукронаи худо созем. Ман видеои исломӣ мемонам. Средная Азия видеои исломӣ мемонӣ, молодец. Салом алейкум. Беҳтарин видео ки боша, ҳам мардум худшон бе реклама медаранд, тамошо мекунанд. Хеле. Бисёр одамо як рӯз қати якташ бисёр мо баҳс кардем ки наворҳои диздӣ, дигар масалан наворҳои исломӣ, дигар каналҳои дигар мегиранд 50 та 60 та видеоро мегиранд дар каналшон мемонанд, баъдан мегӯянд ки безор мекунанд ки ака биги масалан реклама канали мо исломӣ, чи шумо каналҳои исломиро дастгирӣ намекунед. вақте ки худтон қобилият дорем, лучше напурсем ки реклама кардам, барои ки ҳаракат кунем ки худтон мақсад пеш равед. наворҳои исломӣ мепартоед, ҳар куҷо наворҳо мегирем мемонем, вай ба шумо ягон фоидае надорад. ира фаромӯш накунед, барои ки пешаи шумо ҳазор одамо аллакай ва иро гирифта дар каналашон пахштагӣ. вақте ки навор мекунед ё ки навор мехоҳед ки канал дошта бошед, канал дошта бошед, дар ҳақиқат канали шумо бошад, наворҳои шумо бошад ва мехоҳед ки дигарҳо шуморо дастгирӣ кунанд. любой блогер ай дастгирӣ мақсад даст намекашад, агар кам тахилиш инсоф совест дошта бошад. мо кор кардесем, дар ҷои кор гап задесем. ана наворҳои диздӣ фоидато надорад, якум барои блогерӣ дастгиритон намекунад. якташ наворҳои беҳтарин, наворҳои худтон бошад. марҳамат. дар ҳамаи ютуб ман бисёртар чиро надидам. ҳазор мисол қори аст, ҳазор ҳоҷӣ аст. фақат як чиро надидам ки вақте ки қуръон ба забони тоҷикӣ аст, нест ягон одаме ки ҳамон қуръон ба забони тоҷикӣ бихона наворбардорӣ кунад ва дар болои экран монад. нестам хеле одам. марҳамат касе метавонад, марҳамат беҳтарин канал аст. мо ҳама вақт дастгирӣ мекунем ва нафаҳмонем ки дар рӯи ҳақ мисол гапҳои хуб мегӯянд, корҳои хуб мекунанд, ба касе халал намерасад, залал намерасонад. мо ҳама вақт дастгирӣ мекунем. фикри шумо яке аз каналҳое ҳастае ки дар шаҳри Екатеринбург бародар мақсад дастгириш мекунем. аллоҳ дар ҳаётон баракат ато фармояд. беҳтарин канали шумо. саломат бошед, шумо беҳтарин инсон ҳастед. ана баъд қасобаи Екатеринбург буд ё хайран дигар мо баъзе одамро намешиносем, ба худо қасам намешиносемаш, медонем мақсад беҳтарин наворҳоро мекунем, вай мекунем, дастгириш мекунем. вақте ки баъзеша дастгирӣ мекунем, дар аввал камтар ки хича мегирад, баъд аллакай гапҳои бениҳоят, гапҳои қабеҳ, гапҳои бемаъне, расмҳои безеб дар каналаш мемонад. баъд аллакай худатам шарм медорӣ ки мақсад ҳамаи барои чиам хел кард. саломат бошед бародар, худони габонтон бошад чортаноқ. ана мо барои ина шахсан ман бисёртар кӯшиш мекунам ки тамоми наворҳо дар канал боша, не ки ба касе ё ки ягон каса ягон корра мақсад таҳқир накунад. бисёртар ҳам хел мекунем ки таҳқир накунад. мо ҳаме берун мебурем, як светофори сурхи сабзи кабута наворбардорӣ мекунем, ҳаракат мекунем ки дигар наворҳоро диздӣ накунем, дар каналҳо напартем. барое ки як бор мо мақсад наворҳои дигар каса гирифтем, ҳатто хайрия буд, мо гирифтем партофтем наворҳои дигар каса, канала маҳкам кардам. ба ҳамин хотир кӯшиш мекунем ки наворҳои худмон намонем. бародарое ки мақсад ба ақлам, ба фаросатам ва ёро дастгир кунем. ин чала мусулмоное ки дарӯз мақсад канал мекушоянд, 4 та навора медизданд мемонанд ва ёро не.
ва ё не бад ва ё сарзаниш мекунанд ки бародар ту каналҳои исломиро наз намебинӣ, ту худат савод надорӣ, сарзаниш кардан мегиранд. Ин одамое ки ҳастанд, ин одамои бадбахтанд, аблаҳанд, ки мақсад одамам мехоҳад ки забон кӯтаҳ кунад ба ҳисоби истифода бурдани номи ислом забон кӯтаҳ кунад. ин худаш як ахмақӣ. ҳатто ҳаста ва алайкум ассалом, ҳатто ҳаста як каналро ман дидам ки исломия худаш баромад мекунад, қорияй, хоҷияй, дигар наворҳоро гирифта дар каналаш монда издиватсия карда. ин рафтори бад каст. рӯз як бародармон Салом Теҷи аз Перм ба 41 нисбат ба фикр мода фиристон. як навора дидем ки ҳам бародара бу гирифта, мақсад як одами ба илм, ба фарҳанг гирифта издиватсия кард. барои ҳам ман мақсад дур аз ин хеле одамон ҳастанд. ҳама каса кани мада обуна шавем. Акаҷон ман видеои хатай навехатай. Просто мусулманка ТВ дар бораи чи каналад? аввал ва алайкум ассалом, баъдан ҳама каса кани мада обуна шавед. ҳама каса кани ҳами канали мусулманка дадре тамошо кунед, ятай дизлайк монед, каналаш видеош чия? агар наз боша хай лайк монед. навори имрӯзаи мо, мавзӯи имрӯзаи мо танҳо дар бораи кушода шудани салом. Мо дар кор ҳастем, марҳамат ба магазини мо, яъне кушода шудани магазини мо дар вақти карантин. мо эҳтиёт мекунем ки мақсад магазинро кушодем ва эҳтиёт мекунем ки мардум зиёд ҷамъ нашаванд дар магазин. мо баъзе одаморо аз магазинмон пеш мекунем, барое ки магазини мо ба фикрам хато накунам 20-25 квадрат аст, ду одам иҷозат аст, тамом. ду се одам, якта кассир худам мақсад савдогар ба ду нафари дигар. барои ҳамин мо намемонем ки дигарро гузаранд. ва устои телефон дорем, гуфтем ксерокопия дорем, распечатка дорем, воз чӣ дорем, телефон дорем. ҳозир бо камераи 360 ромада, 360 камера дагем, дута камера аст. марҳамат, касе ки хоҳишманд аст биёя магазини мо дар хизмати шумо ҳастем. билет, дар бораи билет гап заданем ки билет тамоман нест бародарон. оиди билет метавонед тамоман сухан накунед то рӯзи 20 ёки 30. то рӯзи 20 карантина, то рӯзи 31 кӯшиш кунед ки дар бораи билет асабатонро вайрон накунед ки ҳамаш маҳкам. ҳамин қаман мегум дами эфиро, ҳамин қадар наварҳо мемонанд. мақсад ва алайкум ассалом, бо баъзеаш занг мезананд, мепурсанд ки бародарҷон билет ҳаст. кадоме ки намедонад ба он бародаро мерасонам ки то рӯзи 30, гузаштани рӯзи 30 марҳамат билет напурсед. мо дар балинса лентаҳои сурх кашидем, шумо ҳам лента кашен додад. саломат бошед. мо ҳам аллакай кашидагӣ, шумо ғами моро нахӯред. мо лентаҳои сафед мекашем, мо балинса дар некум магазин да. мана як нафар дар инҷо месад, як нафар дар онҷо, тамом. билет нест. не, билет надорем, билет фурӯшӣ нест. ман магазина як бор ба шумо нишон диҳам ки магазини мода чӣ фурӯхта мешавад. инаи акам мастерай, ина акам мастер, ассалом. ин акам мастерай, инаҷа унаҷа ҷои коршай, инаҷа ҷои коршай, ҷошу ба ҳазурай, инаҷа дезинфексияшай маҳкамш мекунем. инҷа дезинфексия барои тоза кардан, якта дезинфексия дорад, якта барои шакидани трезош, анаҷа барои даст, анаҷа дезинфексия барои даста дезинфексия кардан дар кор. дар инҷа хай қағозое ки нависондагӣ аст. каждые 2 часа дезинфексия мекунанд. карантин, хай информация, давомаш, заряд мондан дар мо хай 50 сумай. дар инҷо барои мусафирдо радио дорем. ана марҳамат, радиои даври пеш барин радио аст, неки флешка мебарад. ин дизайнершам хеле. наушникҳои хеле дорем дар хона, агар шита мақсад вай шида бошед,
аз шишта хоб рафтан безор шуда бошем, марҳамат биен наушник гиред, кам-кам гӯш кунед, истифода баред. Кадоме машқ мекунад дар хона, наушник қатӣ, мана спортзал меравад, марҳамат. Наушник кадоми шафёр аст, наушникҳои якгӯша дорем. Мана дар ин территория ҳамаш наушник аст. Наушник, микрофон. Дар ин ҷо тамоми намуди зарядякҳо. Фақат ки наметонем мо ба хонаи шумо мақсад гирифта барем, ба ҳар куҷо заказ нест, мақсад доставка надорем. Агар синни соли калон боша, хай кӯшиш мекунем ки мақсад барем ба хонашона бирасонем. Зарядякҳо барои мошин, модулятор. USB кабело барои мошин. Чандин намуд USB ҳаст. Асах, латтагӣ, ана пуржини, резини, мягкий, жесткий ва ғайраҳо. Боз дорем мана хеле барои перекуратори мошин. USB кабело. Дар ин ҷо ҳам кабел дорем. Наушник дорем, паставка дорем. AUX дорем, муш дорем барои компютертон, агар хонада дар кор шед. Барои планшетотон дорем паставка. Powerbank дорем, пулт дорем, переходник дорем барои Type-C ва як чанд намуди дигар телефон дорем. Боз телефончаи хеле хурд дорем. Саломат бош ҳакимҷон Фархорӣ. Бале, гаптон дуруст аст, бародарҷон. Не ки мо ҳам ҳамин хеле гуфтесем ба шумо ки намешавад то рӯзи сема билет намешавад. Магазин дар таги Моста яка. Бале, дар таги Моста то соати 8 нира кор мекунем, нои бега. Барои падару модаротон агар телефонои калон дар кор шуда, яъне кнопкаи калон ёки батареи калон дорем. Ана ино кнопкашон калон аст, ё ҳамашон телефони дастӣ. Боз чӣ дорем? Чихолҳо дорем. Ана кадомида карантина марҳамат биёя, кадомида дар кор боша марҳамат. Инҷа мақсад билет авиакасса аст, не ки мо билет фурӯхта наметавонем. Барои ин ки мақсад иҷозат нест ҳозираш дар ҳамаи ҷо маҳкам аст. Ана авиакасса мақсад принтер дорем, распечатка, компютер. Магазин дар таги Моста, бале. Ана то соати нира кор мекунем. Дар ҳамҷа то соати нира мешавем, марҳамат кадомида симкарта дар кор шуда, симкартаҳо дорем. Шеф ова мекишем. Кадоми ташна монда боша, агар вақти мабодо ки ба тарафи Таганский рядки омадем, марҳамат об ҳаст, оби гарм хунук. Марҳамат кардам. Терминал надорем, леки ҷои терминал да мо об мондем. Ана ҷои мо ҳам хел ӯзалакай шаб шида, шаҳри Екатеринбург мана торик аст. Неки мошино рафтеста, ана мошино ҳаст, одамҳо ҳаст, ана автобус аст. Наден автобуса. Автобусам дараш одам дора, ина аҷа соз наметавон. Ду одам дора. Ана ин автобусое ки омадестан, ина де. Он автобусо омадестан, кор кардестан. Ана дар шаҳри Екатеринбург то соати 8 нира спокойно озод мегардем. Ин одамора дегашта, ина автобус пура. Чӣ дар кор ба? Айди залабдек бата. Айди? Не. Чо кадар? Ҳамон баша чӣ мекардам? Айди айсар менависам. Логин фароша? Логин ин аст мебарам. Шеф ҷанин ҳам хе бародаро ҳама каса дига созем. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Не, бародарҷон мо телефонои фақат кнопочни дорем. Кадомида телефонои майда ки кнопочни дар кор шуд ёки қайда майда дар кор шуд, сенсорни надорем. Ина. ин телефон аст. Оз ма шуда нишонтон медиҳам. Ин телефон аст. Ва як сайда надоре баъд аккаунт чида корша. Бародарҷон ин телефон аст. Оз ма ба шумо нишон медиҳам, ҳатто батареяша. О, 1 та аккаунт ина. 1 та аккаунт. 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 1 та аккаунт
این تلفن چه جای سیم کارت شبینه کلونی شبینه چند قدره چیکی مایدکی خودت میتونی کامپیوتر خاطر کامپیوتر خاطر میتونی تلفن سیم کارت مایده میبرم молодец как моди чиё хумбачо золотое охе ине набин чанқа дора барои хидат о я сатсим дига хатит биё я пилачо бигирем буги охи туда сатсим скидка кадам нашави чансма چرا؟ که زنبور یه سال داده برای سال تا 3 بار نه چه 100 روبل میکنه؟ آخه شما 100 روبل فایده نداره چه 100 روبلش میکنه؟ چیز کرده؟ یه تلفن راستویش شانس ما یکن راستویش 300 تو ما؟ یه خیلی راستویش شانس خواهم راستوی هم باید زالات هم راستوی هم بچنیم китайскиш бутем акарам 150 сум нам 200 сум 150 бутеш бутеш ака зик наша охи бегаш дай бача риш дора бача ба ами бача ба адаб метавон اینا واسه از 50 متر جمعش میکنیم بریم بسیار بچه بازم در ککش یا دوم میکنیم شو کار چی با ما خونه نمیخورم کنه دارم هیچ خونه خورده هیچ خونه ملکه جمعه شما دیم بیو براتن بیت تشتیش شلو بیو میکنه کارتا بود میکنه بچه خونه میسازیمات بیو جان ساعت میگم کو پگاه بگی بیو میسازیمت ما بیت تشتیش او گوش کن نه الکترونیک پشت نه خونه برا وزی بدرو مایل اگین скачать کن رجیستراسی کنم میشه درگم اندروید کن خدا نگهدار تو مشام کسان مال بی میره های برادر همه کسا خوش اومدین اپا و خوارو دوستان رفیقان در کجاتون برادر شما ما در تای موز تگان سکریت داییم هم قگب گفتنیم با شما برادر همه کسا که فراموش نکنیم پیش برمادن لایک ازیر کنیم و کدومی که چیزی در کورای اگر شما در کور نموشد این نورا поделиться کنید در ایمو وایبر واتساپ تون کنم بچوروی که در کورای زریعتی اگه این برادر و حضومان خیلی خریدن شما دام در کور شدین در یک خونه میخرین 3 کسته بسه انا شما در کور نموشه و دامو در کور فکرم و یو بخرم نموشه نتونده چه میرم دارم هیچ نداشتم دیگه هم کورجیم که چی بفکرم تو بیم آبده من وقت تقول انت يا ابو خمين خلال دیگه کارم میشینه حاجی عمره چند سومه عمره ولی قریب شود بعد خبرتون میکنم آره بیشتر اومد مخکم اومد کپوران چونته افتوزوران چونته بیرون نگم بچه ها خیلی دیسن در بیرون یکم نیست یا تراموای بوده اینا گذاشت دو تراموای اینا مگازین اینا تایموس میدانید زریعت کردیم دایدیم برای که شما زالول مقصد کابل لامین زریعت کردم شما 19 صدورین دایتری چیزو برام خیلی اجازه تا این همه تریتومو تاگیموس تاگان سکریا دا اینه تاگان سکریا دا تاگیموس نجده مغازین ما تکنیس 12 korpus 2 ne taymos bu tarafta
چی میفروشن؟ گوشت. گوشت و پروداکتا. حالا همه چی هر چی هست. اینای اوستا جمع کار رفته سه خدمات. ساعت 8 همینجا شایه. بچه خوب. دیر نکنه. که اگم کلیر میره. این هم که برادرو همه کسا دیگه خوب هستن. اکا کرنش سر کنکورسا. چی کنکورسا؟ بهترین کانال چی کنکورسا برادر؟ او روز ما شوخی کردیم کنکورس برای چی گفته بودیم؟ اگم خیلی کنکورس نمیشه. ولی نصیب اگر برای حج بگوی شلون نصیبی را قطعی حجی مسئولیت کن دار کو. میخوام ما اگم کنکورس و چی قدر پول زیادی نداریم برادر جون. ما اگم ماشین بخریم اگم لند کروزر بخریم یا اگم ولسپید بخریم کنکورس کنیم. اون ماشین هاش بود. نمیخوام. اینجا سامبوسه خونه. اولم تو طرف. کجا؟ این طرف ها؟ اولم. چی با؟ نوجا را گفتم دیدی خویا. همجا رفتی؟ اوه. نه. وقت اومد رفتم کوخی میره استانوف کرد. نه این اینجا رفت میرفت اونجا. ای تو. این سامسا مخکم کرد. این گوشت داره گوشت. یه پرنگ گوشت دنبا. اینجا نو. اینجا هم گوشت داره. حلال آینده مسلمان سودا میکنن. تو حلال. اینجا پروداکت های. تمام نمود پروداکت هست. سلام علیکم. این افرومش نکنین. در اینجا ارسیکول های توجیکی. شانس ما ارسیکول تا. 100 سوماشه 80 سوماشه. ایش 100 سوم. او کالونش. این دیدین ایش 100 سوم اینش 80 سوم داشت. ارسیکول های توجیکی. خیلی تاغه خودش های توجیکی سونای. مسافر. اگه مسافری. مسافر اگه مسافری میگم. نخو مسافر دزان داشت. مالادیش نه؟ باشه اوش شوا. این ای سمانک. سمانک نگفتی. سمانک چند سومی؟ 100 منات. 100 منات. ها؟ خدا نگهبان باشه. این ای نونای کلچه اوچگی. این ای سالا سایتاری. سالتی. دمش نه ها؟ یکی میخرن دمش نه. این هم خیلی برادرو. نه کور کردستن این برادرو همشون. این گوشت پوست همش کور کردستن. این مغازین پروداکتا خیلی جوربوش کور کردستن. اینجا نونبوی خونه هویش دیگه نونبوی خونه نونی گرم. اینجا کریسکی مغازین. اینا. بو چی را نشون تونتیم برادرو اینا. مغازینو کور کردستن. در اینجا فروکت اوشی مغازینو پروداکتوی همش کور کردستن. بهترین در جون سلامت باشه. یعنی کریسکی مغازینه سوپرمارکت. اینجا یک برادر خمون توجیکه فروکت اوشی اونا بودکش. جا کور میکنن نون دوره تو ساعتوی 10 11 12 کور میکنن. کریسکی مغازین شدگی تو ساعتی 11 شب. خیلی خداوند همه شما را نگهبان باشه. همه تون بخیر.